салом дӯстони азиз, илтимос ин наворро ба пуррагӣ тамошо кунед ва хулосаи худро дар поён нависед ва ҳар касе ки метавонад кӯмак кунад ва ҳар касе ки наметавонад кӯмак кардан, илтимос як дуо. Бародармон ин видеоро фиристон, илтимос як навор кунед ва ба шиносотон фиристонед. Гадоев Қутбуддин Сирожович, дар Душанбе балинсаи Қараболода касал шуда хоб аст. Илтимос, ай бародар, хоҳиш мекунам ки кӯмак кунед. Хос ба хотири Аллоҳ. Номери карташ дар ҳамин ҷо нависондагӣ. Илтимос, маълумоти пурра аз одами бемор 965 504 866. Илтимос, ба ҳама блогерҳо фиристонед. дӯстони азиз, ин бародармон дар беморхонаи Қараболо, 6 корпус, 2 ошиёна хоб аст. Ин бениҳоят бемори сахт аст, яъне бемори саратон аст. дӯстони азиз, кадоме ки метавонад кӯмак кунад, кадоме наметавонад дуо кунад ки ҳамин бародармон шифо ёбад. Ва кӯмак карда наметавонед, дар ҳаққаш дуо кунед ва видеоро дар имотон, вайбер, ватсап, фейсбук, контакт фиристонед, то ки бародарони хайрхоҳ тавонанд ба ин бародармон ёрдам кунанд. дӯстони азиз, канали мо ҳамавақт дар хизмати мардуми ғариб ҳастанд. Ин бародармон бошад дар шаҳри Душанбе аст, дар беморхонаи Қарияи Боло, дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, дар ҳаққаш дуо кунед, худоям ҳеҷ каса ба балинса нарасонад. ҳамин қадр гуфтаниям, дӯстони азиз, ки мо ҳамавақт бо шумо ҳастем ва дар хизмати шумо ҳастем. Ман ҳастам Парвиз аз канали Ҳаёти муҳоҷирони ҷаҳон дар хизмати шумо дӯстони азиз. баъд аз навор бучидан картаашро мемонам. рақами картааш 42 76 16 00 22 12 31 53 аст. дар амони худо бошед. маълумоти пурраро ба рақамҳои ки охираш 36 аст аз шаҳри Асия воситаи вайбер, ватсап, имо метавонед маълумотро пурра гиред. то бози дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед наворҳои худро ба мо фиристонед. мо дар хизмати шумо ҳастем ва бо шумо ҳастем.